ای عزیز، شما میخواین خراب شوید ولی نمیدونین چی خیل چی طور. میدونم که بسیاری دیت میکنن، بسیاری هر نموده مثال حاضر اپراتسیا میکنن لیکن خراب نمیشوند. پس ما شما دا یک توصیه میتیم. حاضر انما این نمود مکتبک شده است. مکتبی غذای سالم نام دارد دخترکو. شکل правильного питания. یکی از اونها قرار دارد در 92 میکرورایون اریентир арбат. دخترکو مرامت بیاین تنها برای زنهای بیاین در اینجا یک اتمسفرای خوبه شما در осонакак тарзи хароб шидана нишон метиҳанд. ғизои шуморо нигоҳ мекунанд ки шумо мисол чӣ истеъмол мекунед. асосан ҳамин сарчашмаи фарбеи мо аз нодуруст истеъмол кардани хӯрокаи духтаро. барои ҳавай биёен шумо да нишон метиҳанд ки шумо чиро нодуруст истеъмол мекунед ки фарбе шида рафтаистеду хароб намешавед. духтаро рақамошонам мемонам чӣ тавре ки гуфтам барои занҳо бисёр мебиёянд иҷада аллакай бисёри занҳо хароб шидагиянд. аз результато беҳад розиянд. баъд медонед духтаро як хушхабар барои шумо анализатор ҳастай иҷада барои подписчикони канали мо якум дарс якум консультатсияву анамин машқу анамин анализатор бепул марамат даи хоҳаракон нависен шумо да пурра мефаҳмонанд. ина духтаро ин анализатор барои чия и тарозуай и вазни шуморо месанҷа. мисол организми шумо аз чӣ қадар равғани зиёдтӣ аз чӣ қадар об ва вуҷуди шумо мисол организми шумо чандсолаи ҳамаша аниқ карда метия. иам барои шумо тӯҳфа аз ҷониби анамин мактаби ғизои солим. марамат духтаро ҳозир ҳама иштирок дора, ҳама розияй. занҳое ки омада наметавонанд, занҳое ки аз хона баромада наметавонанд шумо низ нависен консультатсия мекунанд. консультатсияшон бепулай тарзи харобшавиро пурра бо шумо да мефаҳмонанд духтарако. марҳамат. салому алейкум дӯстони азиз, хуш омаден ба канали мо. умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастен. тамошобино омад балхои падбаланд. медонам ки бисёриҳо интизор буданд барое ки и балхора мухлисош ҳастай. порсол оварда будем гирифта буданд духтарако. и фақат доставка дора. марҳамат каседа дар корай. и ранги фиолетови шай, фиолетови торики хушрӯ баъд бо тёмнаи сини дора. инаиш тёмнаи синияй духтаро. марҳамат биненда чиқа хушрӯ ана баданаи бардовуи омадай. ино патошон баландай духтаро. нархш имсол барои шумо скидкакати 550 сомон. порсол 600 сомон кам набуд. имсол скидкакати 550 сомон да метонен харидорӣ кунен. марамат духтаракое ки чанд бор мара пурсидед ки балхои падбаланд кай мебиёя. ина балхо омадан нависен. наворум доқа хушуна омадаистай лекин ай пеш фасони бадан духтарако. марамат нависен доставщик доставкатон мекуна. ай пеш бо бинен. доставщикмон занакай чӣ тавре ки дар дига наворум гуфта будам. боз як бори дигар такрор мекунам. мана анаи ранги новинка. и медонед персикови рангай пудрови рангай ам хали ранги хушрӯай хулас. ана бинен чихи хушрӯ аҷоибак. баъд ана электрарам бисёриҳо пурсида буданд. и электра кабути хушрӯвай лекин наворда сафед омадаистай. аммо дар асл ай пеш кабутай. мана расчётотона гирен духтаро. хулоса ҳамаш новинкои фасон. нархшон 550 сомон як либосуш. мана пати баланди хушрӯ доранд ино. духтарако пушаймон намешавем барое ки шахсоне ки аз ма харидорӣ карда буданд порсол аз анами падбаландо боз чанд бори дига пурсиданд ки кай мебиёя гуфта. мана аз ҳама бо ранги хушрӯш мана марковни. имсол марковни мода шидаи духтаро. на касе да марковни цвет дар кор бошад нависед ишам ҳастай в наличии. ино ҳами як сола як бор мебиёяд духтаро. барои ҳавай касе ки успед мекуна ина марҳамат рақамҳо ҳаст дар рӯи экран нависед шумо да доставка кунем. мана баъд и закияй сабзи закия духтаро. марҳамат метавонед аз инам дархост кунед. ишаманам хе падбаланди хушрӯ. хулас духтарако қадамиш маъқул мешава. скриншот карда партоен.